Мисоли навбатӣ додашторро дибем. Ду кунҷ дода аст, 45 x-ро бояд ёбем. 2 бо x навиштаем, 5 чисел аст. X-ро бояд ёбем. Боиси чӣ дода шудааст? 23 аст. Ин ду кунҷ ба якдигар баробар аст. А ва А гӯям ин кунҷҳоро. Акнун x-ро чӣ қадar ёфта метавонем? Биёем хусусиятҳои секунҷаро истифода бинем. Ман секунҷа дорем. Сета секунҷа, яъне ду секунҷи майда, як секунҷи калон дорем. Кунҷҳои амудӣ чӣ буданд? Агар инҷа 45 бошад, инҷаам 45 мешавад. Агар инҷа 45, инҷа ба 35 баробар мешавад. Акнун дар секунҷаи ЕОБ ин суммаи кунҷҳо ба чӣ баробар аст? Ба 180. Яъне 45 ҷамъи 2А ҷамъи 35 баробари 180 аст. Аз инҷо ин чӣ мешавад? 80 ҷамъи 2А баробари 180 мешавад ва аз инҷо агар моддал кор кунем, А баробари 50 мешавад. Мо Аро ёфтем. Акнун дар секунҷаи ЕОФ ин ҳам секунҷа аст, секунҷаи майдатар аст. Дар ин секунҷаи ЕОФ нависем. ЕОФ дар ин секунҷа мо кадом кунҷҳоро дида метавонем? 45 ҷамъи А ҷамъи X ин ҳам ба 180 градус баробар аст. Мо Аро алка ёфтем, ин 50 аст. 45 ҷамъи 50 ҷамъи X баробари 180. Агар инро кор кунем мо 95 ин баробари X баробари 85 мешавад. Яъне X мо ба 85 баробар аст.